ассалому алайкум бародарон ва касоне ки дар курси асосҳои веб дизайн қарор доред. хуш омадед ба дарси чорум дар курси асосҳои веб дизайн барои барномасозон. дар дарсҳои қаблӣ мо асосҳои HTML-ро омӯхтем. имрӯз мо ба яке аз муҳимтарин ҷанбаҳои таҳияи веб мегузарем, яъне кор бо формаҳо ва қабули коркарди маълумот аз тарафи корбар. яъне мо дар ин дарс меомӯзем ки чӣ тавр аз корбарон, яъне аз истифодабарандагон маълумотҳоро қабул карда гирем. ҳамаи ин маълумотҳоро мо бо воситаи формаҳо қабул карда мегирем. хуб, формаҳо як воситаи пурқувват барои муошират бо корбарон дар вебсайт мебошанд. онҳо ба шумо имкон медиҳанд ки маълумотро ҷамъоварӣ кунед, дархостҳоро ба сервер фиристед ва унсурҳои интерактивиро ба монанди сатрҳои ҷустуҷӯ, шарҳҳо, варақҳои ба қайдгирӣ ва ғайра эҷод кунед. пас аз омӯзиши ин дарс шумо хоҳед фаҳмид ки чӣ гуна маълумотро аз истифодабарандагон ҷамъоварӣ кардан мумкин аст ва чӣ тавр онҳоро коркард кардан мумкин аст. шумо тарзи сохтани майдонҳои матнӣ, тугмаҳои рад ё майдонҳои барои ба қайдгирӣ, рӯйхатҳои афтанда ва ғайраро меомӯзед. мо инчунин атрибутҳоеро муҳокима мекунем ки метавонанд фаъолият ва услубҳои формаҳоро беҳтар созанд. мегузарем ба теги форм. теги форм яке аз муҳимтарин тегҳои HTML мебошад ки ба шумо имкон медиҳад формаҳои интерактивиро дар саҳифаҳои веб эҷод кунед. формаҳо барои ҷамъоварии маълумот аз корбарон, ирсоли маълумот ба сервер ва ҳамкорӣ бо онҳо истифода мешаванд. биёед ин тег ва сифатҳои асосии онро бо диққат дар амалия дида бароем. хуб, барои хотири ин мекушоем папкае ки дар дарси гузашта сохта будем ва папкаи дарси сеюмо ман копиро вставид мекунам. хуб, номгузориш мекунам дарси 4. ворид мешавем. дар инҷа нигоҳ кунед, видео ҳаст, имеҷ ҳаст, хуб, аудио ва видео ҳаст. се папка ҳаст. ба ин папка мо дар ин дарс кордор намешем. танҳо индекс HTML мекушоем бо ёрии Visual Studio Code. бо дилхоҳ редактор матнӣ метавонед кушоед ин файли дар дарси гузашта сохтара ва маълумотҳое ки дар дарси гузашта сохта будем ҳамаша метавонед нест кунед. хуб, сарлавҳаша номгузорӣ мекунем дарси 4. дар инҷо менависем мо дар ин дарс истифода мебарем формро, яъне намуди атрибути формро истифода мебарем, аниқтараш теги форм. хуб, менависем форм шуд. инҷанда акшн дорад. хуб, акшн барои чӣ истифода бурда мешавад ман ҳозир мефаҳмонам. ман дар намуди аввал мисол менависам form.php. ин барои намуна ҳаст. пас аз акшн боз ҳаст метод. хуб, get мемонам ва дар дохили форм шумо метавонед дилхоҳ кодро нависед. мисол инҷанда мешавад саршавии форма. хуб, саршавии форма ва боз мешавад интиҳои форма. дар дохили ин форма бошад шумо метавонед дилхоҳ маълумотро ворид кунед. мисол ҷой барои ворид кардани маълумот шуд. анакнун якта ба якта атрибутҳои худи форма мефаҳмонем. дар ин мисол мо дида мебароем ки теги форм ибтидо ва охири формро муайян мекунад. теги форм бошад ду хусусияти асосӣ дорад, яке акшн ва дигар метод. хуб, теги атрибути акшн ин атрибут URL-ро муайян мекунад, яъне URL запрос. URL запрос гуфта ҷое ки мо амин маълумотҳои формро ба ҳамон суроға мефиристем. дар мисоли мо маълумотҳо ба form PHP равон карда мешаванд, маълумотҳое ки дар дохили теги form ворид карда мешаванд. хуб, теги атрибути метод.
این اتریبوت اصولро ки барои истифодаи маълумот истифода мешавад муайян мекунад. яъне мо бояд чӣ тавр маълумотҳои дар дохили форм бударо ба form php фиристем ё ин ки ба база даних фиристем. ин ду хусусият дорад, хусусияти get ва хусусияти post. дар асл се хусусият дорад. ду хусусияташ яъне get ва post асосӣ мебошанд. хусусияти get бошад ба таври ноаёнӣ мефиристад маълумотҳоро ва хусусияти post бошад ба таври равшан яъне ҳамаи маълумотҳоро барои мо нишон медиҳад. ҳозир мо ин маълумотҳоро боз дар амалия худо хоҳад дида мебароем. хуб, мегузарем ба майдонҳои ворид кардани маълумот. теги форм худ аз худ ягон вазифаро иҷро намекунад. мо бояд дар дохили теги форм майдонҳои воридотиро нависем, яъне майдонҳое нависем ки истифодабаранда бо воситаи он майдонҳо метавонад маълумотҳои худро ворид кунад ба сайт. мисол барои қабул кардани маълумотҳо аз тарафи истифодабаранда барои мо лозим мешавад, яъне хизмат мерасонад теги input. input. خب теги input низ ба монанди теги form ба худаш баъзе унсурҳоро доро мебошад. яке аз ин унсурҳо type мебошад. мисол дар type агар бо забони тоҷикӣ тарҷума кунем худаш аллакай мешавад намуд, яъне намуди ҳамин теги input чӣ тавр бояд шавад пурсида истодааст. дар ҳоли ҳозир текст аст. текст яъне оддӣ карда фаҳмонем ягон намуди маълумота бояд ворид кунем ба ҳамин текст. яъне атрибути теги input дар ҳоли ҳозир намуди маълумотҳоеро ба худаш қабул мекунад ки дар намуди текст бошанд. ҳамаи маълумотҳое ки дар дохили ин ворид карда мешаванд ҳамчун текст хонда мешавад. дар инҷо хоҳ мо ворид мекунем рақам, хоҳ аломатҳои махсус ё ки амалҳои математикӣ, дил хоҳ маълумоте ки мо ворид мекунем ҳамчун текст хонда мешавад. мисол 1 2 3 инҳо аллакай рақам нестанд, ба намуди ҳарф қабул мекунад теги input ба худаш. агар мо ҳамин файлро сахранид карда, нигоҳ кунед, сахранид, хуб дар браузер мебинем ки ба кадом намуд чоп мешавад. нигоҳ кунед чӣ рух дод дар браузери мо. як адад поле барои дохил кардани маълумот. нигоҳ кунед мо дар ин поле дар ин майдон метавонем рақам ворид кунем ва дигар дилхоҳ аломатҳоро ворид кунем, лекин ҳамаи ин аломатҳо ва рақамҳо ҳамчун ҳарф хонда мешаванд, ҳамчун матн, зеро ки мо дар инҷо нигоҳ кунед тайпи теги input гузоштаги ҳастем текст. аз ҳамин сабаб ҳамаи маълумотҳоро ҳамчун текст қабул мекунад. хуб, ба ноаёнӣ мо намедонем ки ҳамин поле, яъне ҳамин майдон барои чӣ хизмат мерасонад, яъне барои чӣ дар браузери мо гузошта шудагӣ ҳаст. мо метавонем аз атрибути placeholder истифода бурда ҳамин майдонро номгузорӣ кунем. мисол ин майдон мешавад барои номи истифодабарандара қабул кардан. мо дар унсури placeholder нигоҳ кунед, мана placeholder дорад, менависем ном, сахранид мекунем ва браузер апдейт мекунем. мана чӣ хеле дисоед ба таври ноаёнӣ ҳамчун хира карда дар дохили ҳамин майдон ном навиштагӣ ҳаст. ҳангоми мо курсорро дар дохили ин монда гум намешавад. агар ягон чӣ навистанӣ шавем ба таври автоматӣ худаш нест мешавад тексте ки мо дар place holder мондем, яъне ин текст ҳамчун тексте ки дар дохили ин навистагӣ ҳаст ҳамчун нишона, яъне номгузориш кардем ки ҳамин поле барои чӣ истифода мешавад. дар бисёр майдонҳое ки мо ҳангоми аз қайдгузарӣ ё ки воридшавӣ ба дигар сомонаҳо ҳаст, мисол ному насаб аст, почта электронӣ аст, парол аст. ҳангоми мо ному насаб, почта электронӣ ва пароламонро ворид кардан, тугмаи ба қайдгирӣ ё ки воридшавиро пахш кардан, ба саҳифаи шахсӣ ворид мешавем ё ки саҳифаи шахсӣ худро месозем. хуб, мо имрӯз бо воситаи теги form ва теги input
майдони аз қайдгузариро месозем. хуб ин буд майдони матн барои ном. майдони матн барои ном. мисол боз мешавад, нигоҳ кунед, месозем як адади дигар. майдони почти электронӣ мешавад. ин майдони почтаи электронӣ. хуб пас аз ин месозем як адади дигар инпут барои ворид кардани почти электронӣ. аллакай нигоҳ кунед, инпуте ки мо дар боло ворид кардем барои қабул кардани текстҳо хизмат мерасонад. анакнун почта электронӣ мо дар ҳақиқат текст аст, лекин дар почта электронӣ аломатҳо ба монанди нуқта ва сабачка истифода мешаванд. инҳо аллакай текст нестанд. мо бояд ин намудаша, яъне тайпша иваз кунем. иваз мекунем ба эмайл. мана чихелек дисто эмайл дар подсказка ҳаст, буромад интихоб мекунем ва плиз холдера менависем. плиз холдер мисол почта электронӣ. сохранид мекунем, браузер обновид мекунем. мана чихелек дистуда ду майдон пайдо шуд, якташ майдони ном, якташ майдони почтаи электронӣ. хуб мо ҳамин тоб нигоҳ кунед, дар инҷа ҳарфҳои тоҷикӣ навистем, рақамҳо навистем, дигар чиҳо навистем. мо ҳозир каме баъдтар дар инҷа бо кнопка пайваст мекунем. ҳангоми кнопкаро пахш кардан проверка мекунад дар ҳақиқат ҳамин почтаи навистагӣ мо дуруст ҳаст ё не. мисол ҳамин тоб навистагӣ ҳастем, дуруст нест, барои мо ошибка метиҳад ки почта электронӣ хатост. хуб барои хотире ки сатри почта электронӣ нигоҳ кунед, худаш гуфтодааст адрес электронной почты должен содержать символ собачка. аллакай хатогиша ёфт, хатогии моро гуфтода пеш аз кнопкаро пахш кардан. хуб ба ин чиз вақт сарф намекунем. поле почта электронӣ мо мегузорем баъд аз майдони ном. хуб барои хотири ин танҳо як адад тексти теги br мондан дар кор аст. br сохранид мекунем, обновид мекунем. мана чихелек дидед поён фуромад. агар мо як адади дигар br нависем, мебинем ки тағйир меёбад ё ки не. мана дар мобайни ҳардуш каме ҳам бошад ҷои партов ин бошад. ин элементҳое ки мо ҷобаҷогузорӣ кардем, мисол паҳлӯ ба паҳлӯи ҳамдигар ё ки поён ба поён, ё ин ки ман ин андозае ки байни ҳардуш ҳаст ҷои холигӣ, ҳамаи инҳоро мо дар дарсҳои css беҳтару хубтар мегузарем ва беҳтару хубтар мекунем намуди зоҳирии худи сайта. хуб ин буд майдони почта электронӣ ва як адади дигар майдон месозем барои ворид кардани парол аз тарафи истифодабаранда. яъне истифодабаранда бояд пароли худро низ ворид кунад. хуб аввал месозем дута теги br. хуб пас аз ин месозем майдон барои ворид кардани парол. хуб месозем як адади дигар input. анакнун намуди input бояд text name, email name, password шавад. барои хотире ки password дар инҷа password менависем, нигоҳ кунед password чӣ хусусияти нағзӣ дорад. сохранид мекунем, обновид мекунем. ҳангоми навиштани дилхоҳ маълумот ҳамчун ба ноаёнӣ навишта мешавад, яъне мо наметавонем инро дидан. дилхоҳ истифодабар худаш медонад ки чиро ворид карда истод, аммо дар ҳолате ки дар мисол палаи истифодабаранда ё ки ягон одами дигар бошад, наметавонад бинад ки пароли воридкардагиш чанд буд. хуб плиз холдер мегузорем барои фаҳмотар шудан. мисол менависем парол. сохранид. дар ҳақиқат кор кард. як майдони дигар барои интихоб кардани ҷинс, яъне мард ё зан будани инсона ворид мекунем. хуб мо
айни ҳол формаи ба қайдгирии истифодабарандаро сохт додем. дар формаи ба қайдгирии истифодабаранда дар бисёри ҷойҳо пурсида мешавад ки ҷинси худро интихоб кунед, яъне мард ё зан будани худро интихоб кунед. хуб менависем дар инҷа аввал br хуб майдони интихоби ҷинс шуд. хуб анакнун месозем input typeша нигоҳ кунед. мо дар боло гузоштем password, email, text. анакнун барои хотири ҷинса интихоб кардан age наменависем, мисол ҷинс ёки синну сол ёки ҷинс наменависем, радио менависем. радио барои мо ду галочкаро пешниҳод мекунад. ҳозир нигоҳ кунед, бо дар амалиян нақсар мефаҳмед. менависем аввал мард, як адади дигар месозем input. хуб инашам радио ва мешавад ки зан. сахранид мекунем, браузер авновид карда мебинем. нигоҳ кунед, ду адад шагон кнопка барои мо пешниҳод карда, мо метавонем мард ёки занро интихоб кунем. дида, лекин дар ҳоли ҳозир мо ҳардуша интихоб карда тавонистем. ҳамин хел барои хотире ки мо ҳардуша дар якбора интихоб карда натавонем, яъне ин нодуруст аст. як инсон ҳам мард ҳам зан шуда наметавонад. мо бояд номгузорӣ кунем ҳамин дута элемента. нигоҳ кунед, мисол номгузориш мекунем name. анакнун ҷинс ба забони англисӣ мешавад gender шуд. ҳатман барои зан низ ҳамин номро гузоштан дар кор. name. хуб gender бояд фарқ накунад ҳардуш. сахранид мекунем, амнавид мекунем. нигоҳ кунед, мард ёки зан, ё мард ё зан. анакнун туғри шуд. хуб боз мегузорем як адади дигар тугма барои мисол тугмаи ба қайдгирӣ. ҳангоми ба қайдгирия пахш кардан истифодабаранда дар база ворид карда шавад. хуб инҷа мешавад тугмаи ба қайдгирӣ барои фиристодани маълумотҳои истифодабаранда ба мисол сервер ё база. ба сервер шуд. месозем тугмаро input. анакнун хосиятҳои input, яъне унсурҳое ки намудҳое ки ба худаш мегирад, ду намуд аст. якумаш submit. як бор submitша бинем, дигариша баъд мебинем. хуб анакнун мо ин кнопкаро ҳатман номгузорӣ карданамон дар кор аст. барои хотири номгузорӣ кардан ҳаст хосияти value. хуб мемонем ба қайдгирӣ. мана сахранид мекунем ва браузера мебинем. абнавид хеле дистои кнопка буромад, лекин дар ҷои нито буромдагӣ ҳаст. дар ҷои худаш бояд дар поён бурод. барои хотири ин мо ҷанда ду адад br гузоштанамон дар кор сахранид ва абнавид. мана хеле дистои буромад. мо дар инҷа ҳангоми маълумот ворид кардан тугмаи отправита пахш кунем, бояд отправит кунад, лекин дар ҳоли ҳозир барои мо хатогӣ пешниҳод карда шудааст. анакин аз кадом ҳисоб хатогӣ пешниҳод карда шудааст? мо дар форм ки дар боло қайд карда будем, нигоҳ кунед, action маълумотҳоро ба куҷо фиристад? ба form php гуфтагӣ ҳастем. мо дар инҷа истифода бурдем form php ра. дар ҳақиқат form php вуҷуд надорад. ҳозир дар дарсҳои баъд аз css, баъд аз javascript хондан мо мегузарем
PHP CodeLinux дигар чиё мегӯзем ин мавзӯъ мо мебем ҳатман маълумотҳоро ба PHP мефиристем аз PHP гирифта ба MySQL яъне ба база даних мефиристем. хуб дар ҳоли ҳозир барои хотире ки ҳангоми пахш кардани тугмаи ба қайдгирӣ хатогӣ надиҳад мо ина мемонем як адад аломати решетка ва сохранить карда обновить мекунем. обновить нигоҳ кунед ба қайдгирия пахш кунем агар аллакай маълумота фиристон гуфтагӣ ҳаст. нигоҳ кунед маълумотро менависем хуб фирист нигоҳ кунед тугмаи ба қайдгирия навистем аллакай пахш кунем гуфтодааст ки адрес электрон почта должно содержит символ собачка яъне бояд як аломати собачка дошта бошад яъне нигоҳ кунед собачка нигоҳ кунед бо гуфта введи здесь поле символа хуб собачка gmail.com шуд фиристодан аллакай фиристон нигоҳ кунед мана gender on звёздочка. яке аз хусусиятҳои дигари кнопка нигоҳ кунед мо якта мондем ба қайдгирӣ дуюмаш ҳаст ҳамин маълумотое ки дар дохили ин майдонҳо гузошта шудагааст ҳамаша нест мекунад. нигоҳ кунед месозем яктаи дигар кнопка мисол барои тоза кардани маълумотҳо input. хуб хосияти ин кнопка аллакай яъне намудаш сабт менаву reset мешавад. reset худаш ба забони тоҷикӣ перевод тарҷума кунем агар тоза кардан мешавад. хуб value мемонем тоза кардан шуд. хуб тоза кардан сохранид обновид. хуб нигоҳ кунед маълумотҳоро ворид мекунем ва тугмаи тоза кардана пахш мекунем. мана ҳамаи маълумотое ки дар ин полеҳо буданд дар ин майдонҳо буданд тоза ба таври автоматӣ. анакнун боз ҳаст ки мисол ҳангоми аз қайд гузаштан расми худа интихоб кардан дар кор аст дар худи компютер мисол расм мондан дар кор аст барои худӣ дар профил яъне саҳифаи шахсии истифодабаранда расм буданаш дар баъзе саҳифаҳо ҳатмӣ аст. хуб барои хотири расма гузоштан дар инҷа мо истифода мебарем як адади дигар input. хуб аввал нависем барои фаҳмо шуданаш майдон барои ворид барои интихоб кардани расм. хуб майдон барои интихоб кардани расм анакнун тайпша мегузорем текст неву файл. мана файл сохранид мекунем обновид мекунем. нигоҳ кунед дар инҷа як адади дигар кнопка биромад кнопкаи вибрат файл. нигоҳ кунед або камеам бошад хушротар нависем ина хуб бр сохранид ва обновид як адади дигар бр гузорем сохранид ва обновид. мана ҳангоми пахш кардани виберид файл нигоҳ кунед автоматически кушода мешавад. хуб проводник яъне папкаи дар дохили компютери мо буда мо метавонем дилхоҳ расма интихоб кунем ва тугмаи откритро пахш кунем. дар инҷа номи нигоҳ кунед номаш лого апа ёки баннер 1024/500 интихоб кунем агар номаш аллакай мебирояд дар инҷа баннер 1024/500 номаша гирифт. мо боз метавонем менюи автандаро созем бо воситаи теги input. бахшиш аллакай ба воситаи теги input намешавад бо воситаи теги selection ва теги option мешавад ин чиз. нигоҳ кунед пас аз тугмаи виберити файл ё пеш аз ин мо месозем як менюи афтанда. дар дохили менюи афтанда мисол се намуди ранга интихоб кардан дар кор аст. хуб барои хотири ин пас аз майдони джинс менависем аллакай дута бр мондан дар кор аст
менависем менюи афтанда. барои хотири менюи афтандаро сохтан мо бояд аввал теги select истифода барем. select. хуб, номгузори дилхоҳнома метавонед гузоштан. ман мисол менависам color. id айни ҳол барои мо дар кор нест. id дар дарсҳои css ва javascript дар кор мешавад. дар дохили select мо боз як адади дигар теги option месозем. option ва нигоҳ кунед қиматаша мегузорем. мисол red яъне сурх. хуб, ранга менависем сурх. хуб, як адади дигар option месозем. option барои ранги сафед менависем сафед. хуб, боз як адади дигар барои ранги сиёҳ. сахранӣ мекунем ва браузерро обновид мекунем. мана меню пайдо шуд. ҳангоми пахш кардан се намуди ранг зоҳир мешавад. сафеда интихоб кунем, сафед мешавад. сиёҳа интихоб кунем, сиёҳ. аллакай ин чизҳоро метавонед дар сайтҳо ҳангоми аз қайд гузаштан дар инҷа рӯйхати рангҳо неви рӯйхати давлатҳоро интихоб кунед ёки бинед бисёр вақт вомехӯранд. боз мо метавонем як майдон илова кунем ба монанди инҳо нева. мисол нигоҳ кунед, агар мо дар инҷа маълумот ворид кунем ҳамаш дар як қатор ворид карда мешаванд. барои мо майдоне дар кор аст ки каме ҳам бошад, андозаш калонтар бошад ва маълумоти бештар дар худ қабул кунад. яъне ин гуна маълумот майдонҳо барои ворид кардани маълумот дар бораи худи истифодабаранда хизмат мерасонанд. барои хотири ин нигоҳ кунед, мо баъд аз майдони парол як майдон дигар мегузорем барои ворид кардани маълумот дар бораи худи истифодабаранда. хуб, барои хотири ин баъд аз майдони парол гузоштан дар кор аст ёда менависем. хуб, майдон барои ворид кардани маълумот дар бораи истифодабаранда. хуб, анакнун ин гуна майдона мо месозем бо воситаи теги text area. хуб, аз text area ман text area ҳаст. хай номгузориш кунем. агар нигоҳ кунед номгузори ҳатман text мондан дар кор аст. мисол text id айни ҳол зарур нест барои мо. calls ҳаст ва rows ҳаст. calls ва rows аллакай андозаша мефаҳмонад. нигоҳ кунед, то агар мо ин сахранӣ кунем андозаш вообще дигар андоза ҳаст. мана мард ва зана поён фурорем. хуб, br сахранид обновид. мана чӣ хеле дисодед дар ҳақиқат майдон сохта шуд бо маълумоти бештар мебарад. нигоҳ кунед. мо инчунин метавонем андозаша тағйир диҳем барои мо чӣ хеле маъқул аст дар худи браузер. мисол инчунин метавонем дар инҷа низ иваз кунем 50 ба мисол 30. сахранид обновид. мана чӣ хеле дисодед калонтар шуд. хуб, пештараш истад ва placeholder дар ин низ кор мекунад. placeholder менависем маълумот дар бораи худ. сахранид обновид. мана чӣ хеле дисодед хира карда маълумот дар бораи худ нависагӣ аст. ҳангоми истифода баранда ба ин оина омадан аллакай вай мефаҳмад дар ин поле яъне дар ин майдон бояд маълумотҳоро дар бораи худ ворид кунем. мана нигоҳ кунед, мо дар инҷа истифода бурдем бо ёрии радио баттон дута тугма ки ҳар душа дар якҷоягӣ интихоб карда намешавад. лекин ҳастанд баъзе мавридҳое ки ҳангоми тест сохтан ё ки
интихоб кардани якчанд давлат ё ки интихоб кардани ягон чип, мо бояд дута ё сета зиёда аз дутара интихоб кунем. барои хотири инҳоро сохтан бозам барои мо ёрӣ мерасонад теги input аллакай чекбокс хусусияти, яъне намуди чекбокс. ҳозир мо дар инҷа истифода бурдем намуди радио баттон. нигоҳ кунед, барои хотири дар поёни мард ва зан ва поёни инданда мисол мо ягон рӯйхат месозем ки аз ду ва зиёдаша интихоб карда шавад. хуб, мард ва зан шуд, я интихоб мекунем. аввал бр. хуб, комментария менависем. рӯйхате ки аз ду ва зиёдаро интихоб кардан мумкин аст. ҳамхел шуд. инҷанда менависем. бозам як адади дига input анакнун тайпша, яъне намудаша чекбокс мегузорем. чекбокс хуб, дар инҷа номгузориш мекунем. мисол ман мегирам рӯйхати чиро гирем. мисол рӯйхати телефонҳоро менависем. ман менависам Samsung. хуб, як адади дига input месозем. ҳатман чекбокс. хуб, номгузориш мекунем аллакай Apple. хуб, месозем як адади дига input. бозам чекбокс. хуб, менависем Honor. инқадар бас. нигоҳ кунед акнун BR барои хушрӯтар шуданаш. BR. хуб, сахранед ва обновид мекунем. обновид. нигоҳ кунед, 3 адад рӯйхат барои мо пешниҳод кард. Samsung, Apple, Honor. мо метавонем ҳар сеша дар интихоб кунем ё ки яктояшро интихоб кунем. ба монанди манин радио баттон намешавад ки танҳо яктоя интихоб кунем. яъне ин барои мо имконият медиҳад ки аз ду ва зиёда рӯйхатро интихоб кунем. хуб, боз баъзан мешавад ки ҳангоми ба сомонаҳо ворид шудан ҳама хел рӯйхатҳо ҳаст, лекин ба таври автоматӣ яке аз ҳамино интихоб карда шудагӣ аст. агар мо ҳозир ҳамин сайта обновид кунем, дар ҳақиқат на майдони ҷинс ва на майдони рӯйхати телефонҳо ягонташ интихоб карда шудагӣ нест. мисол мо мехоҳем баъд аз обновид кардан ё ки ҳангоме ки истифодабаранда якум бор ба сайт ворид мешавад, рӯйхати мард ва рӯйхати Apple интихоб карда шуда бошанд. барои хотири ин ба Visual Studio Code мегузарем ва меёвем мард. дар инҷа ҳаст хусусияти checked просто менависем, яъне интихоб шуда. чек интихоб мешад, checked интихоб шуда мешад. ба забони тоҷикӣ перевод кунем, агар тарҷума кунем. хуб, Apple мебиёем, Apple ам checked интихоб мекунем. checked сахнанид мекунем ва браузера обновид мекунем. мана чӣ хеле гисои дар ҳақиқат интихоб шуда ҳастанд. нигоҳ кунед, ҳамаша агар интихоб кунем, обновид кунем, бозам ба таври автоматӣ мард ва Apple интихоб мешаванд. ё ин ки тӯкмаи тоза карданам пахш кунем. нигоҳ кунед, дида мард ва зана бояд якча интихоб кунем. ани чи ҳатмия ине ки бояд якташ ҳатман чекер истод, ё мард ё зан. инсон ҷинсият дорад ку дар мард мемонем ба таври автоматӣ, ҳангоми зан будан худаш зана интихоб мекунад. хуб, мо дарси чоруми худро оид ба тегҳои форм ва input дар HTML ба анҷом расонидем. дар ин дарс шумо тарзи сохтани формаҳо, майдонҳои дохилкунии маълумотҳо ва тарзи танзими онҳоро бо атрибутҳои гуногун омӯхтед. шумо дар ҳоли ҳозир барои эҷод ва танзими формаҳо дар саҳифаҳои интернетии худ заминаи мустаҳкам доред, яъне дониши иловагӣ доред. дар хотир гиред ки формаҳо қисми ҷудонашавандаи таҳияи веб сомонаҳо мебошанд ва фаҳмиши шумо дар бораи чӣ гуна сохтани формаҳои воридкунӣ ва қабул кардани маълумотҳо онҳоро ба база фиристодан дар сохтани вебсайтҳои
интерактивӣ ва функсионалӣ як роли муҳим мебозад. Дар дарси навбатӣ мо ҷанбаҳои боз ҳам пешрафтаи таҳияи вебсайтҳоро меомӯзем, ки аз ин рӯ меомӯзем ки сайти шуморо ҳамчун интерактивӣ ва функсионалӣ мекунад, барои истифодабаранда фаҳмо ва қулай мешавад. Аз ин хотир омӯхтан ва амал карданро ҳатман идома диҳед. Хайр, то дарсҳои оянда. Ягон ҷои нофаҳмо бошад, дар Telegram нависед ё дар зери ин видео нависед ҳатман.